Мо муҳтоҷ ба дигарон шаванд. Нагзорем. Мо нангу номус дорем. Мо намегзорем, ки иззати нафси миллати тоҷик расанд. Барои номус доштанамон. Ман мефаҳмам, ин мушкилиҳо муваққатӣ ҳастанд. Як якбора ҳама инҳоро паси сар кардан бисёр душвор аст, лекин мекунем. Ояндаи Тоҷикистон дурахшон аст. Ворид кунем чӣ имконияте ки дорем, технологияи ҳозира замон, ва бунёд кунем ҷойҳои кории нав барои шаҳрвандонамон. Садҳо ҷойҳои кории нав бунёд карданд, садҳо, қариб 1000 дар 3 рӯз ҷойҳои кори нав, ҳазорҳо оила соҳиби зиндагӣ шуданд. Ана ин кори савоб аст, ин кори хайр аст. Ҳазорҳо оила сарсону саргардон аз ватан берун намешаванд. Барои ҳамдиёронамон боз ҳам ҷойҳои корӣ муҳайё кунем ва шиддати муҳоҷирати меҳнатиро то тавонем коҳиш диҳем, ки муҳтоҷи дигарон нагарданд. Аз вазъи ниҳоят мураккабу печидаи ҷаҳони муосир хуб огоҳ ҳастем. Дар шароити имрӯза мо бояд ҳарчи бештар кор кунем, заҳмат кашем, созем, ватанамонро боз ҳам обод гардонем.